Фикртон хуб аст. Ман чандин маротиба ҳамин таклифҳои шумо, мулоқотҳои бозиҳоё буд, ки телевизиони фарҳангӣ ба номи Сафина кушодем. Ин барои аҳли фарҳанг аст, аҳли зиё аст, на барои танҳо мо мардум. Фарҳангӣ чӣ вай мекунем? Фақат ҳамин рақсу суруда мегӯем, ки ин фарҳанг, ин танҳо ин фарҳанг нест. Ина Вазорати фарҳанг, Кумитаи телевизион ва радио. Ҳоло ки шеърхонӣ гуфтем, мо ҳам гоҳ-гоҳ муҳтоҷи ғизои маънавӣ ҳастем, сиёсатмадорон. Чаро ки дар ба воситаи телевизиони Сафина, ки қариб 80% пахш мешавад дар ҳудуди ҷумҳурӣ, ҳар 2 рӯз, 3 рӯз пас як шоир, нависанда худашона суханти шеършона хонанд, сухан кунанд, баромад кунанд як соат, мардум ғизои маънавӣ тиҳанд. Барои чӣ не? Мардум мешавад китобхон, ҷавонода таъсир мекунад. Ин корро кардан дар кор. Вай телевизион телевизиони фарҳангӣ аст. Марҳамат, истифода баретон аз телевизионам, инам бисёр муҳим аст. Табрик мегӯям шуморо.